бозингарон ба ҷуз дар футбол рекорд гузоштан боз хоббиҳои ҷолибе доранд. Масалан, Криштиану Роналдуро агар бинем, ба назар вақти холиашро ҳамеша дар зал мегузаронад, вале дар асл Роналду бозии бингоро ҳам дӯст медорад. Бале, бозие ки калонсолон ҳавас доранд. Ин хобби ҳанӯз аз давраҳои дар Юнайтед буданаш пайдо шуда буд. вақте ки Роналду аз Спортинг Лиссабон ба Олд Траффорд омад, Роналду худро танҳо ҳис мекард. Чизи ғайриоддӣ нест, зеро то он вақт Криштиану дар Португалия буд ва забони англисиро ҳам он қадар намефаҳмид, вале тӯҳфаи солинавие кӯмаки калоне барояш расонид, ки дохилаш диски бинго буд. бо он ҳам забони англисии Роналду рушд кард ва ҳам вақтхушӣ мекард. ҳамон бозӣ то имрӯз дар дили Криш ҷо дорад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. футболбозе ки танҳо буданро дӯст намедорад. Давид Бекхэм ҷашнҳои бузургро бо Уилл Смит ва Том Круз мегузаронад. онҳо бо ҳам шамшербозӣ ҳам мекунанд, чунки Том Круз ҳуҷраи калоне барои ин намуди варзиш дорад ва бо ҷамъи дӯстон нерӯсанҷӣ мекунанд. шамшербозӣ то ҷои хатар ҳам дорад, агар эҳтиёт накунед, вале футболбози навбатӣ чӣ будани хатарро ҳам намедонад. собиқ бозингари Лестер Мэтт Окли хобби ғайриоддӣ дорад. рӯзе вақти тамошои филме оиди моҳиҳои хатарнок ба сараш фикре пайдо шудааст. аз он вақт то ин дам Окли моҳиҳои хатарнокро ҷамъ меорад. ба гуфтаи худи футболбоз ҳадаф доштааст ки аквариум харидорӣ кунад, вале моҳиҳои оддиро дилгиркунанда мешуморидааст. ки медонад, шояд вақти гурусна мондан аз он моҳиҳо хӯрокам омода кунад, вале ман ба ҷои ӯ питсаи оддиро писанд медоштам. медонед боз ки питсаро бо хуч дӯст медорад? албатта ки Хави, дилхоҳ хӯрок бо хуч писанди легендаи Испанӣ аст. ӯ ҳамчунин худро бемории шикори хуч мешуморад. барои аксаран ин ғайриоддӣ аст, вале дар Каталония ҷое ки Хави ба воя расид, ҷамъоварии хушро кори оддӣ мешуморанд. ин кор ба анъанаи оилавӣ табдил ёфтааст, то Хави бо худ дӯстонашро ҳам мебарад. албатта дӯстдории хуч хуб аст, вале чаро хоббие намегиранд ки боз даромад дошта бошад? маҳз ҳамин роҳро Неймар интихоб кардааст. гап сари пули нақд не, балки ба покер ҳавас доштани Неймар меравад. ба ғайр аз дӯст доштани бозии покер, Неймар амбассадори ситораҳои покерӣ ба ҳисоб меравад. Неймар розӣ аст ки дар ояндаи наздик аз футбол раваду покерро ба таври касбӣ идома диҳад. ҳамзамон бо бозии покер Неймар холкӯбҳои гуногунро дӯст медорад. татуҳоро Даниэл Эггер ҳам писанд дорад. собиқ ситораи Ливерпул аз сар то по холкӯб кардааст, ки нахустинашро дар 15-солагӣ карда буд. давоми ин солҳо Эггер 21 татуи гуногунро ба баданаш задааст, ки ҳар яки онҳо ҳикояи худро доранд. на танҳо ба бадани худ нақш медиҳад, балки Даниэл худаш ҳам мутахассиси ин кор гаштааст. баъди ба ин соҳа гузаштан, Эггер лақаби татудорро гирифтааст. хулоса, футболро бо нақшофариҳояш дар хотираш менависад. ана ин бозингар бошад, барои диққати хонумонро ҷалб кардан хобби барои ҳаёт интихоб кардааст. Андрей Аршавин нафари ғайриоддӣ аст, зеро як вақт дар хабарҳо бо даъвои банд кардани бонуон барои ронандагӣ мебарояду баъдан тарроҳи либосӣ мешавад. шояд баъзеҳо инро намедонистанд, вале Аршавин қаблан ба дизайну мод сару кор надошт ва технологияи химикиро аз худ кардан мехост, вале баъди дидани дӯзандагони зебо ӯ ихтисосашро иваз кард. Аршавин ба тарҳи либосҳо мароғ зоҳир карду онро хобби сохт. ҳамин хел бо фурӯши либосҳо бо дигар бонувон наздикӣ пайдо мекард. муд барои бозингари навбатӣ ҳам писанд аст, вале на либоси занона. Мбаппе ба ҷамъи пойафзолҳои номдор ҳавас дорад. харидани пойафзолҳои зебо пул талаб мекард ва Мбаппеи хурдсол барои хоҳишҳои худ модарашро ба сарфаи пул мекашид. акнун ки пул дигар мушкилӣ нест, Мбаппе кадом пойафзолеро хоҳад ба худ мегирад. хуб дӯстон, ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад, вале шумо бо обуна шудан наворҳои ҷолиби дигарро мунтазир бошед. хайр.